салом салом дӯстони азиз ва дугонаҳои меҳрубони ман имрӯз барои шумо махсус барои шумо занҳои меҳрубон ва подписчикои азиз як хушхабаре дорам. Мо як гурӯҳ блогер-занҳо барои шумо аввалин конкурси худро пешкаш менамоем. ҳозир ман ба шумо шартҳои ин конкурсро мефаҳмонам. дар ҷойи якум бошад тӯҳфаи мо электрогрил аз фирмаи Tristar. ин барои ҷойи якум аст. барои ҷойи дуюм погружной блендер аз фирмаи Econ. ин тӯҳфа барои ҷойи дуюм аст. барои ҷойи сеюм электрический измельчитель Molniya. ин тӯҳфа барои ҷойи сеюм. барои чорум ҷо электрический мини сэндвич. ин тӯҳфа махсус барои ҷойи чорум ҷо. ҷойи панҷум бошад чайник заварной. ҷойи шашум ҳафтум ду намуд анаминтавр чойнико. боз се конверти дигар 500 рубли тӯҳфа. ин барои махсус активнисто мебошад. барои соҳиб шудани ин тӯҳфаҳои зебо шумо бояд чӣ кунед? дар канали ман ва 11 канале ки ман муаррифӣ мекунам дар ҳамаи он спонсорро подписатсия карда ва колокольчикро зер мекунед ва активна мебошед. канали ман таҷ влогмам. влогҳои ман аз Германия. ман ки косметолог ҳастам ва зебогӣ барои пӯсти рӯй нишон медиҳам. канали влог пазанда таҷик. дар ин канал влогве ҳаст ва на танҳо влог. дар ин ҷо ҳам пухтупазҳои бениҳоят хуб бо мазза нишон додааст. канали Maya TJK Manija. дар ин ҷо бошад влогви канал ҳаст ва полезни советҳои нағз барои мо дода шудааст ва лайфхакҳои бениҳоят хуб дорад. канали влог Супермама. ин канал бошад влогве ҳаст ва дар ин ҷо на толка влог, дар ин ҷо пухтупазҳои беҳад хуб ва ҳамроҳи писарчаи хурдиашон сайру гашт карданро нишон додааст. Самира Сумая TJ. ин канал бошад пухтупазҳои миллии худамонро ба харид ва нарху навоҳои либос ҳама чизро нишон додааст. боварӣ дорем ки ба шумо низам писанд меояд. канали модари Сумая. ин канал бошад влогви ҳаст ва дар ин ҷо полезни советҳо дода шудааст барои кӯдаки майдаро нигоҳубин кардан. канали Пазанда Бону. ин канал бошад кайбонуи тоҷики мо ҳаст ки бениҳоят чизҳои бомазза пухта барои шумо пешкаш менамояд. боварӣ дорем ки дар шумо низам писанд меоянд. канали Олами Орзу. ин канал бошад ҳам влогве ҳаст ва ҳам дар ин ҷо пухтупазҳои бениҳоят бомазза пешкаш шудааст. канали Имронҷон Шоу. дар ин канал бошад ин зан бо ҳамроҳи писарони худ влогҳо ва пухтупазҳои беҳтаринро нишон додааст ки дар ин ҷо шумо метонед тамошо карда ва ба шумо низам писанд ояд ин пухтупазҳо. канали Дугона ТВ. ин канал бошад абзор барои магазин, барои тилло ва влогви канал аст. боз пухтупазҳои хуб дорад. канали Мама TJK. ин канал влогви канал ҳаст ва дар ин ҷо бо фарзандои ширинашон сайру гашт карданро ва магазин харид карданашонро нишон медиҳанд. канали Нодирабегим Қурбонова. ин влогви канал ҳаст ва харид кардан бо ҳамроҳи духтарчаҳояшон. боварӣ дорам ба шумо низам писанд меояд. инҳо буданд ҳамаи спонсорҳои конкурси мо. бо онҳо подписатсия карда ҳатман ва колокольчикро зер кунед ва активни бошед дӯстонам. ва дар таги ҳамин видео фақат якто комментария аз якто зиёд набошад нависед. ва рӯзи 8 март конкурси мо ҷамъбаст мешавад ва рӯзи 9 март бошад барои он нафароне ки активни ҳастанд 3 конверти 500 рубла дода мешавад. ва ин буд ҳамаи шартҳои конкурси мо. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا سلام علیکم تماشابینان عزیز. امروز влоги мо сар меша. ай гӯш майда кунӣ
گوشت گوسپند آوردن شوهرم. امروز کمتر گوشت بیرون میکنیم با گوشت گوسپند. راستی تماشابین عزیز، من خودم میخوام گوشت خورم نیستم، گوشت نغز نمیبینم. گوشت گوسپند کو عموما من نمیخورم. тамошобинони азиз, ман боша гӯшбирона сар кардам. шавҳарам дар духовка картошка, баклаҷон, болгарӣ, помидор, чеснок, ҳамин хел чизора қаланфур духовкада мемона, запечёнӣ мекунем ша. маҳсулотое ки мо реза кардем ҳамаша даруни листа мемонем. камтар руған, намак мекунем, шурӯъ карда аравашон мекунем, баъдан дар духовка мемонем шо. тамошобинони азиз, хӯроки мо тайёр шид. гӯшбиронам пухтак, ҳамашона хел карда дар тарелка мекашем. имрӯз мо хӯрока ҳамроҳи шавҳарам дикаса тайёр кардем. влоги мо дар ҳаминҷа ба охир мерасад. азизони дил, кадоме ки подписатсия кардагӣ нестанд, дар канали мо подписатсия кунед, лайку комментария фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии моҳай азизон. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. дар куҷое бошед, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда.